салом дӯстон, лигаи чемпионҳо оғоз шуд. Ин ҳам ба минтақаи Осиё ва ҳам ба қитъаи Аврупо дахл дорад. шаби гузашта мо шоҳиди бозиҳои олитарин дар мусобиқаи бонустарини бошгоҳи Аврупо ва Осиё гардидем. Ин ба Тоҷикистон ҳам дахл дорад. Аз ин лиҳоз аз кишвари худ оғоз мекунем. Дастаи Истиқлол аввалин имтиёзи худро дар мавсими нав, ки барои клубҳои тоҷик охирин хоҳад буд, ба даст овард. Шумо хуб медонед, ки аз рӯи рейтинг Тоҷикистон чанд зина поён рафт ва аз ин хотир соли оянда дар лигаи чемпионҳои Осиё дастои тоҷик иштирок нахоҳанд кард. Имрӯз мо дар бораи ҳамаи бозиҳои шаби гузашта гап мезанем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, имшаб давоми бозиҳои лигаи чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дастаи Истиқлоли Душанбе дар даври якуми рақобатҳои гурӯҳии лигаи чемпионҳои Осиё бо дастаи Ал-Дуҳайл, ки аз мамлакати Қатар аст, рақобат намуд. бозе ки дар Тоҷикистон доир шуд, шумораи зиёди мухлисони футболи меҳам ба тамошои он омаданд. маълумоти расмие, ки дар варзишгоҳ садо дод, тибқи он ба тамошои ин рақобат 17300 мухлис ҳузур доштанд. вале ин маълумоти расмие аст, ки аз рӯи шумораи чиптаҳо ва фурӯши онҳо ҳисоб карда шуд. дар асл бошад чанд ҳазори дигар бечиптаам ба майдон ворид гаштанд. дар маҷмӯъ беш аз 20 000 мухлис дар варзишгоҳ ин бозиро тамошо мекарданд. Эрнан Креспо, сармураббии дастаи Ал-Дуҳайл, чанд дақиқа пеш аз бозӣ дар флеш интервю ишора кард, ки бозӣ дар Душанбе хеле мушкил хоҳад буд. гапаш ҳақ баромад. бозӣ воқеан ҳам барои дастаи Ал-Дуҳайл хеле мушкил ҷараён дошт. қаҳрамони Қатар идораи тӯбро ба дасти худ гирифт. ҳарчанд Каутино ба Тоҷикистон наомад, ҳамдастагони дигари ӯ кӯшиши зиёди муваффақ шуданро мекарданд, аммо бозингарони Истиқлол дар хатти дифоъ бозии устувор нишон медоданд. ба аксулуҷум ҳам футболбозони мо мегузаштанд, вале дар ин самти бозӣ муваффақият насиби футболбозони мо нашуд. ягона марҳилаи хуб аз нигоҳи бозӣ дар хатти ҳуҷум оғози қисми дуввум буд. дар ин дақиқаҳо бозингарони Истиқлол зиёд ба ҳамла мерафтанд, вале голро дар ин бозӣ надидем. лаҳзаи хавфноктарин барои мо зарбае буд, ки ба стуни дарвоза зад. дигар дар назди дарвозаи Рустам Ятимов ҳам ягон ҳолати голзанӣ дида нашуд. бозӣ мусовӣ ва бегол анҷом ёфт. аввалин имтиёзро дар лигаи чемпионҳои Осиё дар мавсими ҷорӣ гирифтем. бозии дигари гурӯҳи мо дар кишвари Эрон бо иштироки дастаҳои Ал-Наср ва Персеполис сурат гирифт. Роналдуро дар Эрон гум карданд. Криш дар ин рақобат пурра нопадид гашт ва дигар ҳеҷ кас ӯро дар майдон ёфта наметавонист. вале ин барои ғалабаи Ал-Наср монеа нашуд. арабҳо бо голҳои ғариб ва қосим дар сафар бо ҳисоби 2-0 дастболо шуда аз ин гурӯҳ ягона дастае шуд, ки се хол дорад. акнун меравем ба Аврупо. бозии дастаҳои ПСЖ ва Боруссия Дормунд диққати аз ҳама зиёдро ба худ ҷалб карда буд. ин дастаҳо дар Парк де Пренс бозии худро доир карда мухлисонро шод намуданд. бештар тарафдорони дастаи ПСЖ хурсандӣ мекарданд, чунки клуби онҳо тавонист дастболо шавад. ҳакими ва Мбаппе ду ҷура ҳарду як голӣ зада пирӯзии ПСЖро таъмин карданд. ПСЖ айни замон дар Аврупо аз ҳама зиёд тӯбро идора мекунад бо ҳисоби миёна 70% дар ҳар бозӣ. вақте ки сармураббии даста Луис Энрике бошад, ин ҳайратовар нест. бо ҳамин сабк парижиҳо Боруссия Дормундро шикаст доданд. аз ин гурӯҳ дур намеравем. бозии дигари гурӯҳи Мак дар Сан-Сиро бо иштироки Милан ва Ньюкасл сурат гирифт. бозӣ бегол ба анҷом расид, вале дарвозабони дастаи Ньюкасл Ник Попро бояд ишора кунем, ки сейфҳои олӣ кард. ду бозии охирини Ньюкасл дар сафар дар лигаи чемпионҳо ҳарду дар Сан-Сиро гузаштанд. ҳарду мусовӣ тамом шуданд. бозии қаблии сафарӣ дар замони Алан Ширер бар муқобили Интер буд, ки бо ҳисоби 2-2 тамом шуд. барои Манчестер Сити бозӣ бо дастаи Цверна Звезда на он қадар хуб ҷараён дошт. шогирдони Пеп дар нимаи аввал 22 зарба ба тарафи дарвозаи рақиб зада рекорди лигаи чемпионҳоро барои як тайм гузоштанд, аммо дар ҳисоб пас аз нимаи аввал ақиб буданд. дар қисми дуввум ҳама ҷои худро гирифт. шогирдони Пеп бо дубли Хулиан Алварес ва як голи Родри ҳисобро 3-1 карда пирӯзиро моли худ карданд.
дар бозии дигари ин гурӯҳ дастаи РБ Лейпциг бо ҳамин ҳисоби 3-1 дар сафар мағлуб намуд. Аввалин голи мавсими ҷории Лигаи Чемпионон маҳз дар ҳамин дидор зада шуд. Онро Симикан аз РБ Лейпциг ба сама расонд. Дар бораи бозии Барселона ва Антверпен дар канали Барса TV навори калонтарро метавонед тамошо кунед. Танҳо ҳаминро гуфтан ба маврид аст ки бозингари ҷавони ин тими Ямал ҷавонтарин дебютанти Барса дар Лигаи Чемпионон шуд. Ӯ 16 солу 68 рӯз ҳангоми ба майдон ворид шудан дошт. Ҷавонтар аз ӯ танҳо Мукоко дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кардааст. Дар бозии дигари гурӯҳи Барса дастаи Шахтёр ва Порто рақобат доштанд. Португалиҳо дар сафар бозии беҳтар нишон дода бо ҳисоби 3-1 дастболо гаштанд. аз ҳама воқеиёти аҷиб дар ин шаби бозиҳои Лигаи Чемпионҳо дар рақобати дастаи Атлетико ва Латсио рух дод. Мадридиё то дақиқаҳои охир бо ҳисоби 1-0 пешсаф буданд. Дар дақиқаи 94 ба дохили ҷаримагоҳи рақиб дарвозабони дастаи Латсио Иван Провидел омад. ӯ бо сар зарба зада ҳисобро баробар кард. Провидел решаҳои русӣ дорад, модараш рус аст. Барои ҳамин кулли Русия Иван Провидел мегӯяд. Чун ин даври якуми Лигаи Чемпионҳо аст, ягон кас ба ягон ҷо набаромадааст. Ягон кас нағалтидааст. Голи дарвозабон сарлавҳаи асосӣ шуд. Бо назардошти он ки дар ҳайати Атлетико айни замон мушкилиҳои хеле бузурги кадрӣ ҳастанд, ҳисоби мусовӣ барои Мадридиё ҳам натиҷаи бад нест. Дар бозии дигар дастаи Фейнорд бар Селтик бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуд. Як чиз дигарро бояд қайд кунам ки Хави Симонс аз РБ Лейпциг дар Лигаи Чемпионҳо дебют кард ва дар аввалин бозиаш беҳтарин футболбози майдон эътироф гардид. ПСЖ барои ба аренда фиристодани ӯ пушаймон нашавад боз. Чун ин буд шаби гузаштаи бозиҳо дар Осиё ва дар Аврупо. Голҳои зебо, комбинатсияҳои муҷалло, ҳама инро ном Лигаи Чемпионҳо аст ки акнун оғоз шуд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.